Салом, дуруд, бинандаи азиз. Барномаи хабарию таҳлилии Ахбори Озодиро аз студияи Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага пешниҳод мекунем. Имрӯз 7 октябр аст. Нигоҳе ба сархати хабарҳои рӯз. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, ба Русия сафар кард, то дар ҷаласаи сарони кишварҳои муштаракулманофеъ иштирок кунад. Озодии баён дар Тоҷикистон маҳдудтар ва вазъи матбуоту журналистони озод аз бад бадтар шудааст. Онҳо мебинанд, ки мо аз мушкилоти ҷомеа намегӯем, хонандагони мо ба манбаъҳои беруна рӯ меоранд. Минтақае, ки аз осмонаш тир меборад. Аҳволи мардуми Ғазза пас аз як соли ҳамлаи Ҳаммос ба Исроил. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, имрӯз ба шаҳри Москав, пойтахти Русия, сафар кард, ки дар нишасти раҳбарони кишварҳои муштаракулманофеъ ширкат кунад. Дафтари матбуоти Раёсати ҷумҳурӣ рӯзи 7 октябр хабар дод, ки Эмомалӣ Раҳмонро дар ин сафар вазири умури хориҷӣ ва дастёрони ӯ ҳамроҳӣ мекунанд. Ин сафари дуввуми Эмомалӣ Раҳмон ба Русия баъди ҳамлаи маргбори шубҳабарангез ба толори консертии Крокус дар наздикии шаҳри Москав аст, ки мақомоти Русия дар анҷоми он шаҳрвандони Тоҷикистонро муттаҳам мекунанд. Баъди ин ҳамла муносибат ба садҳо ҳазор муҳоҷири кории тоҷик дар Русия бад шуд ва ба ҳадде расид, ки Эмомалӣ Раҳмон ин масъаларо ба Владимир Путин гӯшзад кард. Ҳарчанд аҳвол баъди ин беҳтар нашудааст. Чанд рӯз пеш аз ин сафар Қоҳир Расулзода, нахуствазири Тоҷикистон, ба мақомоти Русия гуфт, ҳукумати Тоҷикистон аз бадрафтории мақомоти Русия бо муҳоҷирони тоҷик нигарон аст. Дар бораи мавзӯъҳои нишасти сарони Тоҷикистону Ӯзбекистон, Қазоқистону Қирғизистон, Русияву Беларус, Арманистону Гурҷистон ва Туркманистону Озарбойҷон ва Молдова, ки 8 октябр сурат мегирад, ҷузъиёти зиёде нагуфтаанд. Ва бармегардем ба хабари дигар. Хабарнигорони тоҷик, раҳбарони расонаҳои мустақил ва давлатӣ дар як нишасте дар Душанбе аҳволи матбуот дар Тоҷикистонро баррасӣ карданд, ки ба қавли онҳо сол то сол баду бадтар мешавад. Дар нишасте, ки ҳафтаи гузашта дар Душанбе сурат гирифт, гуфтанд, ки ин нақши ҳукумат аст, ки расонаҳо ҳоли хубе надоранд ва ин бар зарари тамоми ҷомеаи Тоҷикистону пешрафти кишвар аст. Иршод Сулаймонӣ ва Барод Юсуфӣ гузориш доранд. Таҳия кардани ин ҳуҷҷатҳо манфиатҳои Раҳбарони расонаҳои мустақили Тоҷикистон аз он нигаронанд, ки расонаҳояшон бо суръати хеле баланд нуфузи худро аз даст медиҳанд. Ин нукта дар ҳамоише, бахшида ба 25-солагии таъсиси Анҷумани миллии расонаҳои мустақили Тоҷикистон, баён шуд. Умед Бобохонов, мудири гурӯҳи расонаҳои Азия Плюс, гуфт, назорати шадиди матбуоти мустақил аз сӯи давлат, маҳдуд шудани озодии баён ва мушкили дастрасӣ ба иттилоъ, инчунин омилҳои дигар сабаби аз даст додани мухотабони расонаҳои онҳо шудааст. Это затрудняет доступ населения, нашего населения к информации. Ин дастрасии мардуми моро ба иттилоъ маҳдуд мекунад. Ин эътимоди сокинонро ба расонаҳои тоҷик коста мегардонад. Мо мухотабони худро аз даст медиҳем. Онҳо мебинанд, ки мо аз мушкилоти ҷомеа намегӯем, хонандагони мо ба манбаъҳои беруна рӯ меоранд. Барои ҳукумат ин як раванди хатарзост, зеро ҳукумат сарчашмаҳои берунаро назорат карда наметавонад. Потому что внешние ресурсы, иностранные ресурсы наши власти не могут контролировать. Бобохонов дар идомаи суханаш гуфт, беҳтар аст, ки ҳукумат ба ҷои фишору маҳдудият, баръакс, аз расонаҳои мустақил пуштибонӣ кунад. Тоҷикистон дар радабандии ҷаҳонии озодии баён дар 12 сол пеш дар мақоми 103 қарор дошт. Ҳоло дар ин шохис ба ҷои 155 ва ба қатори кишварҳои мавриди нигаронии хос уфтодааст. Дар ин ҳамоиш гуфта шуд, ки ҳамзамон бо рукуди озодии баён, мушкили иқтисодии расонаҳо ва рӯзноманигорон низ сабаби коҳиши ҷасорати онҳо шудааст. Ду се саҳифаро пури таблиғи як шӯъбаи маорифи як ноҳия мекунанд ва баъд муаллимои бечораро маҷбур мекунанд, ки онҳоро рафта аз шӯъбаи маориф харанд. Хабарнигорон нигаронанд, ки на танҳо раҳбарони мақомоти давлат барои онҳо дастнорас шуданд, ҳатто коршиносони бахшҳои мухталиф дигар омода нестанд, ки ини он мавзӯъро дар расонаҳои мустақил шарҳ диҳанд. Дар муқоиса ба 2 соли қабл мушкилтар шудааст навиштану гуфтани бисёри мавзӯъ дар журналистика ва он чизе, ки мардум ҳам талаб мекунанд аз рӯзноманигорон, ҳамаи он чиза гуфта намешавад, бо сабабе ки ҳам гирифтани иттилоъ мушкил шудааст ва ҳам худи мардум ҳам ҳозир намешаванд, ки бо расонаҳо ва бо рӯзноманигорон гуфтугӯ кунанд ва назарашонро баён кунанд. وضع آزادی بیان در تاجیکستان سالهای اخیر از سوی نهادهای بین المللی همواره انتقاد می شود. شماره رسانه های مستقل در تاجیکستان به طور چشمگیر کم شده، تعداد رسانه های چاپی بیش از 50% کاهش یافته، میزان محبوبیت آنها در میان مردم پایین رفته است. با گذشت یک سال از جنگ در غزه، جستجوی غذا و پناهگاه امن برای ساکنان این منطقه به یک کار روزمره تبدیل یافته است. سرپناه ساکنان غزه در حمله های اسرائیل خراب شده است. بنا به گزارش سازمان ملل متحد، نزدیک به 2 میلیون نفر در غزه منزل های خود را از دست دادند و بسیاری ها در خرابه ها یا پناهگاه های موقتی زندگی می کنند. دسترسی به غذا و دارو برای بسیاری از آنها غیر امکان شده است. همکارم کیومرث عطا گزارش می دهد. پناهگاه بیت لحیه در جنوب غزه، مکان زندگی تقریباً 200 خانواده. یکی از آنها خانواده صالحه است. آنها پس از تخریب منزلشان در شمال غزه مجبور شدند که در اینجا پناه برند. خیمه‌ای که از مواد پلاستیکی ساخته شده است، حالا خانه ورده المسلمی و همسر و 5 پسر و 2 دخترش است. ورده و شوهر و 7 فرزندش در این خیمه روزهای دشوار را پسی سر میکنند. هر روزی ما به سختی میگذرد، چون نه آب و برق داریم و نه چیز دیگری برای زیستن. هر روز یکم ما کوشش میکنیم که آب برای نوشیدن پیدا کنیم. ما ظرف‌ها را از نقطه آبدهی پر میکنیم، کودکان رویهایشان را میشویند، موهایشان را به ترتیب میدرارند و بعدا هر نفر پی وظیفه های روزانه میشود. امروز وظیفه بنا دختر 13 ساله صالحه آوردن آب است. بنا که پس از خراب شدن خانهشان 4 بار جای زیستشان را عوض کردند، آرزو دارد که روز به صلح و آرامی برسند. آرزو داریم که خانه ویران شده امان را دوباره بسازیم، آن را بسازیم و آنجا زندگی کنیم. میخواهیم که دوستان و همصنفان، استادان را بینم و دوباره به مکتب برگردم. ماندر پدر بنا بناکار است و تا حال 4 بار برای خانواده‌اش در 4 گوشه گوناگون غزه با مواد پلاستیکی پناهگاه ساخته است. هر بار مجبور شدند که از نو گریزند. هوا سرد می شود و ماندر برای زمستان با مواد پلاستیکی خیمه دریده را بازسازی می کند. حالا امکان کار پیدا کردن در غزه ناممکن است و او هم پول ندارد که برای عائله‌اش خیمه قوی تر سازد. کار پیدا کردن بسیار سخت است. اینجا ما بیگانه هستیم چون از دیگر جای غزه آمدیم. ما یک آواره ایم. در این جنگ از یک جا به یک جا گشتیم. در شرایط جنگ اینجا هم کاری نیست که کنیم. همسر ماندر روزی دراز مثل زنهای دیگر غزه به کار اندرمان است. او از آن آرده که به سختی پیدا می شود نان می پزد. قسمت باقی مانده نان را می فروشد و درآمد به دست می آرند. بیگاه ورده با دیگر زنها جمع می آیند. موضوع گپی آنها جنگ است و نگرانی از زمستانی که فرا می رسد. از آسمان اینجا فقط تیر می بارد. هیچ جای امن نیست. کوچه و مکتب و راهها بمب باران می شوند. ما از باران هم می ترسیم. ما به زمستان آماده نیستیم. تلاش های زیاد برای صلح در غزه ناکام شدند. اسرائیل میگوید جنگ زمان پایان خواهد یافت که گروه تندرو حماس نابود شود و شخصانی را که روز 7 اکتبر سال گذشته این گروه ربوده و گروگان گرفته بود آزاد گردند. Дар Қазоқистон бештар аз 71% мардум ба тарафдории бунёди нахустин нерӯгоҳи барқии атомӣ дар қаламрави кишвар ва тамоми Осиёи Марказӣ рай доданд. Мухолифон мегӯянд, нерӯгоҳе ки Русия месозад харҷи зиёд дорад ва муҳити зистро олуда мекунад. Ҳамкорам Мулло Раҷаб Юсуфӣ гузориш дорад. Қазоқистон бузургтарин тавлидкунандаи ураниум дар ҷаҳон аст ва захираҳои бузурги нафту газ дорад, вале айни замон аз норасоии нерӯи барқ ранҷ мекашад. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ гуфт, ки дар райпурсии рӯзи якшанбе беш аз 71% мардум ба тарафдории бунёди нерӯгоҳи атомӣ рай доданд. Дар ин райпурсӣ тақрибан 64% мардум ширкат карданд. Чин ва Фаронса ва Русия ва Кореяи Ҷанубӣ саъй доранд ҳаққи бунёди нерӯгоҳро ба даст биёранд, ки дар канори кӯли Балхаш ҷойгир мешавад. Қосимҷомарт Тоқаев, ки соли 2019 раиси ҷумҳур интихоб шуд, гуфтааст нерӯгоҳ бузургтарин тарҳ дар таърихи Қазоқистони соҳиб истиқлол мешавад. Ӯ рӯзи якшанбе ишора кард, ки мехоҳад гурӯҳи ширкатҳои байналмилалӣ муҷаҳҳаз бо технологияҳои навтарин нерӯгоҳро бисозанд. Дар ҷараёни корзори таблиғотӣ бештар аз тарафдорони бунёди нерӯгоҳ садои баландтар доштанд, вале садои мухолифон аз ҳар роҳе фурӯ нишонда мешуд. Даҳҳо нафарро, ки ба зидди сохти нерӯгоҳи атомӣ садо баланд мекарданд, дар тӯли чанд ҳафтаи охир мақомоти интизомӣ дастгир карданд. Дар Қазоқистон истифода аз нерӯи атомӣ бисёр ҳассос аст, зеро аз соли 1949 то соли 1989 дар аҳди Шӯравии собиқ дар қаламрави он кишвар тақрибан 450 озмоиши атомӣ сурат гирифтааст ва 1,5 миллион нафар зери олудагиҳои заҳрогини он мондаанд. Нерӯгоҳи атомӣ дар наздикии деҳаи нимаматруки Улкен дар даштҳои Қазоқистон ва дар канори кӯли Балхаш, дуввумин кӯли азим дар Осиёи Марказӣ сохта мешавад. Дар театри мазҳака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ дар вилояти Суғд мавсими нави ҳунарии худро бо намоишномаи ҳассосе оғоз кард, ки мақомоти Тоҷикистон бо он мавзӯъ хеле даргир ҳастанд. Намоишнома «Стоп террор» унвон гирифтааст, аммо «Стоп террор» чӣ паём дорад? Фарзон Муҳаммадӣ дар ин бора гузориш медиҳад. Вазорати иттилооти Эрон ҷузъиёти таркиш дар Кирмонро эълон карда, гуфт, ки таҳиягар ва ду иштирокчии он шаҳрванди Тоҷикистон буданд. Ин хабар дар бораи як ҳамлаи воқеии террористӣ нест, балки порчае аз намоишномаи ҳунарие мебошад, ки ҳунармандони театри мазҳака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд ҳафтаи гузашта ба саҳна гузоштанд. Ин намоиш ба ифтитоҳи 91-умин мавсими ҳунарии театр бахшида шуда, ҳадаф дорад ба тамошобинон паёми возеҳе дар бораи хатари терроризм расонад. Яке аз нақшҳои асосиро Ҳикматулло Аҳадов, ҳунарманди ҷавони театр, бозидааст ва мегӯяд бори аввал нақши террористро иҷро кард. Нақше ки ман дар ин намоиш иҷро мекунам, бисёр як нақши даҳшатовар аст, зеро дар рафти намоиш ман як рафиқамро ва ҳамсару фарзандонамро дар як мошин ба марг мерасонам, яъне метарконам, ки бисёр як нақше ҳаст, ки тамоми вуҷуди инсонро ба ларза меорад. Мавзӯи хеле вазнин, доғи рӯз гӯем ҳам мешавад, барои он ки дар ҳақиқат ҳаматон шоҳиди он гардидед, ки дар тамоми воситаҳои ахбори умум дар дунё чӣ ҳодисаҳо шуда истодааст ва афсӯс, ки баъзе нохалафон номи неки Тоҷикистони азизамонро бад мекунанд дар арсаи байналхалқӣ. Масъулони театр исрор карданд, аз 4 намоишномае, ки тибқи муқаррарот дар давоми як сол бояд ба саҳна гузоранд, яке аз онҳо бояд дорои мавзӯи мушкилоти доғи ҷомеа бошад ва ба ҳамин хотир ин масъаларо тариқи намоиш ба маърази тамошобинон гузоштаанд. Дар намоишнома гуфта мешавад, ки ҷавонони тоҷикро бештар дар Русия ва дигар кишварҳое, ки бисёртар шаҳрвандони Тоҷикистон ба он ҳамчун муҳоҷири меҳнатӣ мераванд, мубаллиғони ифротгаро ба доми хеш меафтонанд ё ҳамчун террорист омода месозанд. Дар асар афсурдагӣ дар оила, надоштани шароити хуби корӣ ва дигар омилҳои манфӣ аз сабабҳои асосӣ ба ин роҳ рафтани ҷавонони тоҷик унвон мегардад. Ин намоишномаро Суҳроб Шехов, саркоргардони ҳамакнун собиқи театри мазҳака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ, ба саҳна гузоштааст, ки иттифоқан баъди омода сохтани он худ ба муҳоҷирати меҳнатии кишвари Русия рафтааст. Террорист ватан, миллат, дин ва мазҳаб надорад. Барнома ба поён расид. Ҳар хабаре, ки давоми рӯз пайдо мешавад, дар сомонаи Озодӣ орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Телеграм, Иксу Инстаграм ва Ютубу Тикток нашр мешаванд. Агар шумо ҳам хабаре доред ва мехоҳед дигарон бидонанд, лутфан бифиристед. То дидор дар барномаҳои дигар.